каромат Шарипов, собиқ раҳбари ҷунбиши муҳоҷирони тоҷик дар Русия, мегӯяд ӯро гурӯҳҳои мафиозӣ дар ҳамдастӣ бо мақомоти Русия ба Тоҷикистон ихроҷ кардаанд. Ин нуктаро баъди анҷоми суҳбаташ бо вазири корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 6 январ ба Радиои Озодӣ баён кард. гурӯҳҳои алоҳида ҳастанд ки онҳо зиёда аз 12 солаи пеш имрӯза онҳо ба ғуломӣ овардани миллати тоҷик расонданд. Дар ин бора мо бо онҳо суҳбат доштем. Инҳо ном доранд. Но дар байни онҳо идеологов ҳастанд. Масалан, бывший сотрудник миграционии службы аз кор рафт ва имрӯз ҳамеша ҳамкорӣ мекунад бо кормандони полисияи Русия. Онҳо 1 сол пеш гуфтанд ки ин кор мешавад. мо мекунем, дар дасти мо аст. мо садҳо тоҷиконро фиристодем. На танҳо ба ин давлат, ба дигар давлатҳо партия. Даҳои онҳо гум шиданд. ин хушбахтии ман, хурсандоним аст ки давлати Тоҷикистон қабул намуд. Онҳо метонистанд ба дигар давлатҳо партиянд. Ба дигар давлатҳо, масалан ба Южни Африка Сомали партиянд. Каромат Шарипов мегӯяд ба мақомоти рус расман муроҷиат кардааст то ба суолҳои норӯшан дар бораи ихроҷаш посух диҳанд. аз ҷумла вай дар бораи он ки шаҳрванди тоҷикистонист ва аз замони шӯравӣ то инҷониб дар Русия ба сар мебарад пурсидааст. адвокатое ки аз тарафи ман запрос ба номи ҳамвазир ҳаст 16 число ба дасти онҳо расида буд ва 1 моҳ муҳлат дорад ба гуфтаи онҳо ва дар муддати 1 моҳ бояд муҳлат диҳад. яке аз онҳо будани паспорти СССР куҷо шуд? дидем ки доштани паспорти Тоҷикистон кани нусхаи вай. ҳамчунин Каромат Шарипов мегӯяд аз вазири умури дохилии Тоҷикистон тартиби ихроҷашро ба Тоҷикистон пурсидааст. агар аз суҳбати ман бо вазир суҳбате ки ман доштам имрӯз ва ин гуфт ки ба ман ки ман хабар надорам ва ки ба вай маҷбур сохт кирад ки хабаре ки ин ҳодисо ин справкора ман надорам ва таҳти назорати худ мегирам. пас чӣ гуна ин санадҳо агар тақаллубӣ ҳастанд чи ҳастанд мақомоти Русия ба ин бовар кард ва шуморо гирифтан бурдан 11 рӯз дар бозошгоҳ нигоҳ доштанд баъд аз он ба Тоҷикистон интиқолтон доданд. ин чӣ маъно дорад? ҳамин аст бадбахтӣ ки бояд мо нуқтаро монем ки дигарон азоб накашанд. ман вохӯрӣ доштам бо начальники обир ҳамин ҷаба ҳамаст коғазе муҳтарам полковник Юнус начальник полис МВД Республикаи Тоҷикистон вай гуфт ки ба ман занг заданд аз Русия аз куҷо аз Тоҷикистон занг зад мумкин ба вай ки ба вай шаҳрвандӣ дода шавад. шаҳрвандиро муайян карданда лозим. ман гуфтам ки масалан як қонун аст. шумо поймол намудед Конститутсияи Тоҷикистонро. масалан 93 яке аз пунктое ки дар Конститутсияи Тоҷикистон ҳаст аз 94 ба 95 референдум укази президент ки шахсоне ки дар қувваи мусаллаҳи берун аз Тоҷикистон инчунин ман онҳо аз шаҳрвандӣ бароварда мешаванд. дигараш ки агар онҳо муроҷиат дар муддати 5 сол накарданд ба консулгарияи давлатии Тоҷикистон берун аз давлат инҳо ҳастанд. чаро шумо ина кардед? дидем ки тамоми ҳукумати Тоҷикистон тамоми рӯзноманигорон халқ ман як шаҳрвандӣ доштам. шаҳрвандии ман сабаб дошт ки мондан дар қувваи мусаллаҳи шӯравӣ баъдтар дар Русия. ин шуд ман нафақа гирифтам. Каромат Шарипов раҳбари собиқ ҷунбиши муҳоҷирони тоҷикро шаби 13 декабр дар пайи қарори додгоҳи вилояти Москав ба Тоҷикистон фиристоданд. қаблан дар пайи моҷарои марбут ба латукуби як муҳоҷири тоҷик дар шоми 20 сентябри соли гузашта дар маркази тиҷоратии Лубнино мақомот Каромат Шариповро дар ташкили эътирозҳои даҳҳо муҳоҷир айбдор кард. вале худи Шарипов ин иттиҳомро рад карда мегӯяд вайро ба нохост ба ҷои ҳодиса даъват карда аз вай эътирозгар номиданд. аз ин ба баъд Каромат Шарипов мунтазам мавриди таваҷҷӯҳи мақомоти Русия ва ҳатто борҳо огоҳӣ гирифт ки нисбаташ чораҳои ҳуқуқӣ дида мешавад. ин буд ки охири моҳи сентябри имсол як раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Москав шиносномаи Каромат Шариповро бекор кард. ҳамакнун Каромат Шарипов нафаре ки на шаҳрвандии Русия ва на Тоҷикистон ҳатто як ҳуҷҷати бешаҳрвандӣ ҳам надорад мунтазири ба таври мусбӣ ҳал шудани масъала аст. Шодмониятим, Мирзонаби Холиқзод, Озодӣ, Душанбе. 80 сол ман будам дар Тоҷикистон. паспорт доштам аст. дигар чизе нест баъд аз ин.